абдусаттор пирмуҳаммадзода ба фаъолияти экстремистӣ гумонбар мешавад. тарки кор кардани омӯзгорон дар давоми 6 моҳ 2 баробар афзудааст. гармои шадидӣ дар 78 соли охир набуда дар Тоҷикистон. абдусаттор пирмуҳаммадзода блогер ва журналисти боздоштшудаи тоҷик барои фаъолияти экстремистӣ гумонбар мешавад ва нисбати ӯ бо моддаи 307 иловаи 1 парвандаи ҷиноӣ боз шудааст. дар ин бора ҳафиззода шодӣ, сардори риёсати ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ, дар нишасти матбуотии 19 июл хабар дода гуфт, ки пирмуҳаммадзода ҳоло дар ҳабси пешакӣ қарор дорад ва тафтишот идома дорад. ин дар ҳолест ки дар гузашта додситони кул гуфта буд, ки абдусаттор 9 июл аз ҷониби кормандони шуъбаи корҳои дохилӣ дар шаҳри Ваҳдат барои итоат накардан ба талаботи кормандони пулис дастгир шудааст. додситонӣ гуфта буд, ки нисбати абдусаттор пирмуҳаммадзода маводҳои санҷишӣ тартиб дода шуда, ҳоло нисбаташ қарори ниҳоӣ қабул карда нашудааст. то 19 июл бо қарори суд, ки ҳукми қонунӣ пайдо кардааст, дар боздошт мемонад. абдусаттор пирмуҳаммадзода рӯзи 9 июл аз ҷониби кормандони мақомоти интизомии шаҳри Ваҳдат боздошт шуд. наздиконаш бо изҳори нигаронӣ гуфта буданд, ки аз ӯ хостанд дигар дар шабакаҳои иҷтимоӣ нанависад ва танҳо дар мавзӯъҳои сайёҳӣ ва таърихӣ мавод таҳия кунад. абдусаттор пирмуҳаммадзода корманди пешини радио ва телевизиони давлатии Тоҷикистон солҳои охир асосан дар шабакаҳои иҷтимоӣ назару андешаҳои худро баён медошт. махсусан пас аз боздошти Далери Имомалӣ ва Абдулло Ғурбатӣ ба ҳимоя аз онҳо садо баланд кард. вазорати маориф ва илми Тоҷикистон аз камбуди кадрҳои омӯзгорӣ дар мактабҳои таҳсилоти умумии кишвар хабар дода маълумот дод, ки имрӯз дар кишвар 3400 омӯзгор намерасад. раҳим саидзода, вазири маориф ва илми Тоҷикистон, зимни нишасти хабарӣ тамоюли тарки омӯзгорон аз мактабҳоро як мушкили ҷаҳонӣ номид. саидзода гуфт, кадрҳо мераванду меоянд ва тамоми ҷаҳон ҳамин тавр аст. ба гуфтаи ӯ, имрӯз дар кишвар 3940 мактаби таҳсилоти умумӣ фаъолият мекунад, ки дар онҳо 128827 нафар омӯзгорон, аз ҷумла 80170 нафарро занон ташкил медиҳанд. ёдовар мешавем, ки дар авоили моҳи феврали соли ҷорӣ Маҳмад Юсуф Имомзода, вазири пешини маориф ва илми кишвар, аз рӯзноманигорон даъват карда буд, ки дар бораи барканории омӯзгорон аз мактабҳо саҳна нагузоранд. имомзода ҳамчунин аз омори камбуди омӯзгорон дар он замон ном бурда таъкид кард, ки дар ҳоли ҳозир дар кишвар 1124 омӯзгор намерасад. ҳоло дар давоми 6 моҳ дониста мешавад, норасоии омӯзгорон дар кишвар зиёда аз 2 баробар афзудааст. дар нимаи аввали соли ҷорӣ дар Тоҷикистон беш аз 12400 ҷиноят ба қайд гирифта шудааст. дар давраи ҳисоботӣ 261 нафар ба гумони даст доштан дар фаъолиятҳои экстремистӣ ва ҳамчунин 14 гурӯҳи муташаккили ҷиноӣ, ки ҳудуди 100 нафарро ташкил медоданд, боздошт шудаанд. дар ин бора Рамазон Раҳимзода, вазири корҳои дохилии кишвар, дар нишасти матбуотӣ хабар дода гуфт, аз 3000 нафар шаҳрвандони дар ҷустуҷӯ қарор дошта, 44 нафар ба ватан баргардонида шуданд. аз ин 41 нафар аз Русия оварда шудааст. тибқи иттилои вазорати корҳои дохилӣ, аз аввали соли ҷорӣ 22 ҳодисаи куштор ва сӯи-қасд ба куштор, қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатӣ 64 далел, таҷовуз ба номус 16 ҳолат, хариду фурӯши одамон 8 парванда, ғоратгарӣ 65 адад ва дигар намуди ҷиноятҳо ба қайд гирифта шудааст. дар натиҷаи гузаронидани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби мақомоти корҳои дохилӣ дар ин давра 1 тонна маводи нашъадор мусодира карда шуд. идораи ҳавошиносии Тоҷикистон эълон кард, таи рӯзҳои 18 то 20 июли соли ҷорӣ дар ин кишвар шиддати гармо ба 47 дараҷа хоҳад расид, ки дар 78 соли охир бесобиқа мебошад. идораи ҳавошиносии Тоҷикистон хабар дод, ки ҳарорати 47 дараҷаи гармо дар 10 навоҳии вилояти Хатлон, аз ҷумла 5 Бешканд, шаҳри Туз ва Фархор, ки дар наздикии марз бо Афғонистон воқеъ шуданд, мушоҳида хоҳад шуд. дар баёнияи идораи ҳавошиносии Тоҷикистон таъкид
шудааст, ки шиддати гармо муҷиби об шудани пиряхҳои табиӣ ва боло рафтани сатҳи оби рудхонаҳои кӯҳистонӣ хоҳад шуд, ки барои манотиқи соҳилӣ хатарсоз хоҳад буд. ҳамчунин аз сокинони тоҷикистон дархост шудааст, ки байни соатҳои 11 зоҳр то 17 аср бидуни зарурат дар авҷи шиддати гармо аз хонаҳои худ хориҷ нашаванд. ин буд шарҳи хабарҳо то ин дам. хайр бо мо бошед.